Салом алейкум мардум, бародаро марда намедон якум бор ами YouTube даем. Каем просто тестови я бор сартием. Интернет мона мазаж нест, хели чизак мона нестам. Ма чиза едем бро мадам. Чилика. Не, ва мехрошт. Телефони. Ама каса нагзен, саволотон бошад тиен. Неки рости гап намедонам иранги Instagram кор намекадай. намебинӣ кангас живои дромадагиай аяму ҳисоб бахшиш савол боша саволоту натиен нашуд грин-карта натиена барои ки грин-карта гузашта ки тамом ҳисобша маҳкам кунен дар бораи Америка зиндагӣ дар Америка гап занем савол тиен ман айдастум омадагиша ҷавоб метиҳум то на овозум рафтеса нағз рафтеса пеш постоянно инстаграму фейсбук бинем чӣ хел кор мекунам ин чиз ба худо ба шукр ютубам уже қариб ки 5000 шидем зиёдтар шавем агар баъд ягон кори нағз мекунем ягон кори хайр қа пул намеварда ютубам ташаккур видеома дидестен охири ҳаракат кардесам ба насиб боша ҳамин намози ҷумъа як намози ҷумъа сёмка мекунам нишон метиҳум то на Америкада намози ҷумъа чӣ хелай просто афсус мачитое ки муозину тоҷикай нестанд хеле омилои тоҷик то есть тоҷикӣ гап мезадагӣ афсус нест якта мачида баъзе вақт як бача ки узбек мехона гап мезана узбекикатию агар шава ҳама мачит мерам мепартам то на видеоша дар асос бисёр мачитошон покистониёву бангладешиёанд ҳавайда намефаҳмен охи уҷа рафтан кати мақсад агар бин фақат шароити намозро нишон дидем то на чӣ хел меам хел намозошон ваяй ҳамҷа ба як видео мепартам як 10 минут 15 минут турко ҳаст мачити турко ҳаст мачити суннӣ ҳамунҷа рафтан дар курай уҷа се савол доштум ҳам домлошон да як савол тиюм кани саволи мо да ҷавоб медода боша ми як савол бисёр мана зиқ кардиседа ои хайр бар бачае ки хайр мекунанд видео мекунанд нишон метиҳанд ҳамун чиз ҷоиза ҷоиз нест баъд чӣ намуд бояд кард ки ҷоиз шавад айхона то ҷои кормоно чанд милай як где-то 8 як агар хатум бурзанда мегӯ чанд милай это километр кетя? Километр кетя гиша? Начало маршрута в пункт назначения. Қариб 7 миля. 7 милишам қариб ки 12 километр, да? Затем поверните направо на дорогу Хэмилтон-авеню. Ами аку хайд бисёртон. Держите вправо, чтобы выехать на дорогу Хэмилтон-авеню. Чӣ хеле дафкша амҷа букшуд аку гап бисёриёт намедонаму бо чӣ хеле ами ман нағз мебинам ама чи по факту бошад ами бираи худат пурсӣ худат фаҳмӣ ва ҳаму нишонти одамода аи хел ҳамаози домло шидагӣ ва шидагиам аку худованд авоз бахшаморо ҳая мегум равам ҳамин савола тиюма ами худи домло фаҳмем ҳаму тоғри боша агар чӣ хел кардан дар кора ки мақсад аку рости гап рекламаям несту мумкин ами коре ки гап рекламаям несту мумкин ами коре ки одамо мекунанд хайр мекунанд ягон кас мебинаву мақсад мега намуна мешашада хайр кардан ягон мусулмонуш дин дуруш яки раҳдан тоғри меша яки намозхон меша ҳамин чиза дида
Аки чи гуфта намеша 1 миллион 2 миллион 3 миллион подписчик дошта боши ягон хайр кини ҳаму 1 миллионшам 1% даже ним фоизшам бинам як мебини рай туғри меша ҳичи гуфта намеша ҳаму полни точка бо нефаҳмем чӣ хелай бад мекунем раҳмат калон модам ҳаво хунук шид уже чӣ ҳоз ма гардонам раҳа нишон чунтон ҳамин рӯз модам гарини ҳаво хунук меша ҳозираш за 14%-аю минус 14 то есть 14 баъд меган то минус 4 мехезада раҳмати калон инам шумо да ман хонам ҳамун каленинда кай парис як брат виза роӣ кунам мешта рости гап масъала ҳами виза роӣ кунӣ мегӯем ку виза не ва шумо приглашение роӣ мекунам ҳамун приглашение пасол даже нигоҳ намекунам агар ягон приглашение корхонаи давлатӣ боша ё ягон хел вес дошта боша ҳамун приглашение шумо да конечно роли калон бозӣ мекунам мебинам аихе агар барои туй барои омада чихе гум омада хабаргирӣ ҷуръата вай чиза пасол даже нигоҳ намекунам барои ки вай чиза любой ҷо медроӣ любой аптекатада нависта метиҳам муқаббеси вави надорам приглашение роӣ кардан шумо да роӣ кардан наметонум чӣ гуфта роӣ мекунам ман худам айноми ман агар приглашение роӣ кунам шуморо виза наметиҳам якумуш барои ки ман как турист омадагиам инҷа студент шуда мондагиам ва алейкум айну ҳисоб наметиҳам то на чӣ дар кор рисковат кардан салом акил илтимос во номерома натим ё абрат ҳам фейсбук да ё бародарҷон ман та обязательно гап мезанам ман номерома тим 3-4 ҳазор одам телефон мекунад ҳаму ҳисоб номеро агар ми фейсбук да ё бен мана насиб боша иншоалло ҷавоб метиҳам то начи бане баъд касе ки аҳамият дода боша уже 5000 шидем дар давоми 3 моҳ 5000 результати нағзай раҳмати калон барои дастгириётон ман намедонам сифати видео чӣ хел бошта вай фарқш нест 1000 местни боша набоша ки фарқш нест вай пасол нигоҳ намекуна визара ҳамон виза гуфтестам приглашениятона пасол даже аҳамият наметиҳа вай ҳисоб бисёр чиша накунем конечно мекунем барои студент шуда омада виза иҷа статусо эваз карданда ҳамин ки омади течени ҳамин то виза тамом шудан 1 ҳафта 10 рӯз пешакӣ статуста дига мекунед $320 ма дода будам сари одам акусуш баъд иммигратсиони делата мегираю течени ҳамин баъзи вақт тез ҷавоб метиҳа баъзи вақт течени 6 моҳ дода ҷавобша метиҳа статуста эваз мекуна приглашение кати туда 1 сола агар гражданини Россия боши виза 6 сола ё 5 сола метиҳан а тоҷико да 1 сола метиҳан леки вақти ай пасошта мегузари печат мемона 6 моҳ зиёд наметавонӣ истодан баъд течени 6 моҳ метавонӣ статуста эваз кунӣ ё ки визата алиш кунӣ фейсбук да номум Парвиз Ниёзов ё ҳамин Парвиз Америка занен группа мебурем ҷо сабшин да нависен аихе уқапили калон расход намекунем ман рости гап камта проблема кати ай Тоҷикистон омадум иҷа дар барм $200 пул доштам лекин ки дар амони худо дар номи худомрӯ ҳамаша туғрӣ кард ҳамаш туғрӣ шид роҳа нишон дод бачаҳо як кас ёрдам будан пулаки неву ҳамин кору хонаву ҷикати дастгирим кардан ина уже як 3 сол 3.5 сол шид камтар қоматмон амроз шид забонмон даростарак шид калта буд пеш гап мезадем саломумон алейкам намегирифтан хай ҳама медоне ку вақти пул дори фақат накани вақти ки пул нест
Так, тоҷико саволотона нахон, натонистистам успед накардист. То раҳа нигоҳ кун то. Назани бу шарманда кунӣ амара. Ла visible кунам. Ака Парис раҳмати калон барои як чихи кунем ак. Роҳгиро то Америкая ами ки ҳаст? Агар дасти холӣ биёин ҷа дар як видеом дар нашуд Анвар гуфтагим ку акаи Анвар ай цум душанбе бачо касе бошанд ё ки касе душанбе да буд медонанд. Ҳамо акаи Анвар баъз билет мефурӯша арзон туда обратный билетошон чихе гум шумода билетоша $600 мега туда обратниша открытый билет айда обратниш открытый дата катимета леки бороша мебиёрида ам хеле услуга кати арзон метая айка Узбекистон мегиан ай Ташкент ҳава ёллари то ҳамин ҷа мебиёя соато 900 ай то максимум $1000 да туда обратный билет леки туда обратный нагирен омаданӣ бошен фақат я тарафша гирен иҷа биёен кор мекунен всё равно баъд вай $600-500 тон ҳичи намешава алейкум ба панҷакат я именно из Душанбе из Калинина посёлок Калинина учился в 82-й школе 102-й микрорайон лицей потом уехал в Турцию. Як бор ҷавоб надодум Фейсбукда Самандарҷон Фейсбукда вақте ки грин-карта буд навистагӣ бошӣ ман бисёриёда ҷавоб надодум барое ки грин-карта пуркунӣ кати машғул будум ягон саволи грин-карта перунда ягон чиза ҷавоб надодум ака ай Москва ма ай Тоҷикистон гуфтесам бародар ай Тоҷикистон бисёрам то Москвара $300-400 ай билетуш ай Москва арзона меёбӣ агар як чанд моҳ пештар хари агар меша та зур худохоҳ агар бурд кунем чӣ кор бояд кунем зуд бояд Америка равем ба кадом шаҳр аку шаҳро сурай англисия надонӣ конечно Нью-Йорк нақстара шумода барое ки ё Нью-Йорк ё ки Флорида барое ки Нью-Йоркда ҳам гирду атрофда иҷа чанд критерия ҳаст да бародар оилавӣ мебиёӣ масалан зану бачат барои раҳу риштара ёд гирифтан як исусу масалан зиқ нашиданшон Нью-Йорк беҳтара барое ки тарафда магазинҳои тоҷико бисёранд як супермаркет меран масалан кассир тоҷикай урусай як чи мехаранд як чизи ҳалол мехаранд ҳаром мехаранд ин чизо ҳамаш иҷада ҳаст мақсад бегона намешен да Нью-Йоркда ана агар англисит боша оилатам англисиш боша марҳамат любой штатишда мерен любой хел кор меёбен вай проблема нест ва таваллуди ман намепурсен ман пирум пир 81 таваллудам ай ҳамун ҳисоб Нью-Йорк беҳтара конечно Нью-Йорк мебиён зану бачатон агар худу тоқа бошӣ студент бошӣ ё ки зану бачат набошӣ мебиёӣ ҳамҷа як то қоматак трос шидана баъд документ мекунӣ мебирои мери ҳаму тракда трак гуфтагиш аку мош дальнобой шикайку ҳамҷа мерен кор када мегарден мужда не 1000 пеш буд мезадим мужда тоза як 4000 то 6-7 мезанен аксмата чӣ кор ки чӣ яки ҳамин чиз назанем 4000 кор мекунем мо пир наметувом хай аввал худовонамаш қуввати чӣ буд пир наметувом барое ки ёшида бисёри баъд харигарӣ кардагим як камтар буғрӣ шидем шам пичката бо чӣ саволотон ҳаст худман нишон тиём хайд Америка диден тарафи ҷои Америка барои статус алиш кардан нақд кунем контракт туристический рафтар ранги ма мекунем да статустона студент мебиёену
пешниҳод мекунед документотона ва форма я пур мекунад метавонад даже агар через мактаб бисёр вақт мекунанд одамо статуса чанд хел равш ҳаст политически ин чизо ҳамаш ҳама видео мекунам агар шумо ҳозир савол додистен ҷавоб метиҳум ҳамин чизо ҳамаш видеода ман нашр мекунам аку ҳамаш як бора агар ман видеода нақл кунам ва видеои ман 3-4 соата мешада авайда ман 10 минут 15 минут кадисам ки одами дидагиам тамошо кунад то охирша авайда статус алиш кардам дам як видео мекунам ози мактаба маслиҳат кардем видеое ки ман оянда мемонам ма шумо дар ҳози гап мезанам якум видео мози ҳамин намози ҷумъа рӯзи ҷумъа дар оста чиқидасти прямой рафтане чико кардане тарсондимора масала якум видеом рӯзи ҷумъа ман намози ҷумъа шумо да сёнка кунум нишонтиён бинен дуюм видеом нашуд ойлик меша ана сеюм видеом нашуд талаба меша нашуд чихе мактаб туристический виза кати неу именно студентикати биён ёшода ана баъд чорум видео кати баъд ҳам хилофоста меем барои ки ай ойлик сар карда баъд ҳама ойлики мегирифтагитона расходотонда тақсим кардан ва шумо да видео мекунам нака Насриддин шофёри нав да нав шофёр зиқ кардистай ма ҳавои боронӣ да оста ҳай мекунам бо тез ҳай мекунам хун ҷӯшидест охирам вақтои ёшиётон чиқади ҳай мекардаи о ин ҳам номаш парвиз буда ай Нью-Йорк авайда бародаро беумед нашаем пур кунен грин-картотона яки мебарен мебиён $1,500 мераса чихегум бародар $500 гир биёр кати $500 гир ҳаминҷа биё як ҳафта ҳами кор коб як кор ёв бурод баъд дусаш туғрӣ меша ҳамаш дафтада кор мекунад не хона роӣ накунада омади ҷа пули омада просто омадан дам падаротона гап занед падар модара гап занен ки як мо ду мо шумо я пул роӣ кунад гӯянд барои ки ҷа тохтона туғрӣ мекунем чӣ мекунем тамом шед срок грин карта кадом янҷа савол дод агар грин карта бурен конечно ёрдам мекунем чӣ бане ҷои хоб агар зан оилат кати акӯи хела ҳаст одаме ки пул кати мебиёяд ҳаст одаме ки бепул мебиёяд масалан оилави не бачаҳо студентҳо омадан хона ёфтемшонам $500 срочный буда ин омадан як кас подводит кард хонаша гап нест гуфт метиём баъд рафиқош омадан акаса рафиқошон духтар доштанд оилашонда авайда туғрӣ наомад ёра мо ҷа намондем дига хона ёфтем $500 да истодан агар пешакӣ мо ҷошона тайёр мекардем ивай мекардем ҳамин $400 да як хона меёбем не ки кати одам мешиненда иҷа дар ранги Россия да баъзе хонаҳо да то 10 кас 20 кас мешинен иҷа хеле нест иҷа як хонага да 4 кас меистанд максимум 5 кас меистанд аю зиёд намеистанд лекин 5 кас чихе меиста смена кати кор мекунанд рӯзона мебароянд бегунӣ даже мумкин то ҳамун квартиранта дар як рӯз вообще набинӣ то саҳар мебароя ва бегунӣ мебароям хеле да оилавӣ биёен агар ай хона сар меша $1,500 сар меша боло бисёриҳо мегӯянд 1200 1300 да меёбӣ лекин қина ёхи ёфтан вай номи худда наметавонӣ гирифтан ман нашудам Нью-Йорк задистам дига $100 арзонай ва алейкум ғарибо номеро ман нависум ва бача мин саволи номеро та навизмая мекушада аду кас номеро ман додум бар мегинам любой саволшо метиҳад пешаки хонаам гӯшна монда яке париз чихеле авқот диштем авайда агар бачаи конкретни саволҳои конкретни тиен ҷавобоша гирену дилтон пур шава агар гап нест марҳамат на фейсбук да дурен номер ма метиҳум занг занен аҳволпурсӣ кунед моям маҳса зиқ мешем через Мексика занем чихе меша через Мексика бародари азиз пули калон расход мекунем через Мексика як рости гап як братишка монози дури да Мексика маҳкама ямуда мози хай худо ба шукр
як та пашка стан ёрдам карданд, як бародари дигаам спонсор биромад, авай бародарам дастгирӣ кард. Иншоалло мебироя хай агар иҷозат тия ҳамун бачак, агар гӯяки якай парс проблема нест, ина ман мефаҳмонам бародару да омаданша видео мекунам нишон метиҳам. Лекин Мексика ҳам ухе $5000 метиҳам, ма пага худаш мехезам мебиём Мексика. Да Америка хеле нест, фикр накунед бародару пули калон расход мекунед. Худаш аввал то Мексика расиданаш 10,000 сар мешавад то 15-20,000. Баъд вай дири турмада мешинен. Агар не ки пеша омадан обязательно инҷо ягон спонсор ёбен, қафотон гап мезадагӣ ки ба номи шумо гап занам. Агар спонсор наёбен, чӣ накунен, лучше рисковат накунен. Пулотон расход зиёдтар расход мешавад, суд мегардона шуморо. Спонсор нест пеши ки мери гуфта. Меня можно найти, если написать Парвиз Ниёзов или Парвиз Америка. Увидите, это же форма. Так, 1 минут барсал, черебач средний ойлик аймон. Иджа моҳона ойлик наметян, иджа ҳафтаина ойлик метян. Сатр. Не, ягон иджа проблема нест сатр дай. Сатр дошта боши, надошта боши, иджа фарқш нест. Иджа ҳечка ҳичи намекунад. Так, масъалаи ойлик, бачаҳо да ойликошон иҷа Америкада ҳафтаина ойлик метиҳанд. Ҳар ҳафташда минимални ойликшон $15, минимум соати коритон ҳафташда 40 соат кор мекунед. Баъзе корхонаҳо 40 зиёд наметиҳанд, барои ки ваёда невыгидняй, барои ба закони Америка 40 соат зиёд корхона бояд уже шумо да овертайм тия. Овертайм гуфтагиш 8 соати кори, масалан $15 гирифтеста бошен, 1,5 ойликтона бояд тия да, уже плюс 7 меша. То есть $22 соати коритон меша. Корхонаҳо бисёр рисковат намекунанд. Баъд ами худи Нью-Йоркда бисёр корхонаҳода, корхонаҳои ҷӯто ки аст, ҳаракат мекунанд, дар ҳамин соат эконом кунанд. Ана агар англисит боша ё статус суд менеҷер боши, ягон одами мақсад хари калон боши, ва ё уже метарсанд тирай даст додан, агар бинанд ки ту коргари устои зури, ва ё метарсанд тирай даст додан, баъд мемонанд та коррӯзои ҷумъа, шанбе, ҷумъа каротки ден, шанбе оддихай, рӯзи якшанбе ҳам кор мебироен. Ана ки ҳисоб кунед да, якшанбе ҳам бироен где-то таги 63 соат мезанеш ҳафтада. Хашмо наменохе, шумо намегиранд зило. Бачаҳо то 63 соата кор мекунанд, аки ҳисоб кунед 40 соат $15, $600 боша, бо 20 соати дигаша $20 гирен, агар 400, где-то $1000, $200-300 ша, агар налог гира $800, $750-800 меша. Шумо да башамо дилу пила намонен, занам мекушам айда. Ма занам то. Заним бу тоҷик не пи ҳал мекунам. Шӯхӣ мекунам бародаро. Ҳамин проблема асосии Нью-Йорк, парковка, мебиёи мошин зура ё мехези мебиёи. Институт ҳата языковой мемонад, да, языковой курсо да. Ҷа меғинҷа не. О болай ки ҷамос. Ирӯз че сешанбе, любой ҷо дамон. Сешанбе. Пур бемҷи. Ай студенти виза. Шумо да виза студенти, агар студенти статустона иваз кунанд ко Америкада то 15-20 сола хониям меша, як мактаб дига мактаб мегзарӣ, як мактабда то 4 сол меони хондан, баъд 4 сол дига мактаб мегзарӣ, бо анам хеле када бозӣ када мегардӣ. Лекин дар давом ҳамин бояд ягон документота кунӣ да. Тахмина як бор нависа илтимос апаи хоҳари матрози чӣ хеле кунам дига. Судимиз меша. Судимиз то 5 сола боша, закони худи Америка кати агар судимиз та 5 сол кам боша, проблема нест. 5 сол зиёд боша, агар судимиз гирифта, то иҷаку да ҳаёт намеғинҷи. Барои ки ту навшофёри. Пештар чӣ кушо буд мондаги? И без. Иҷа Tuesday иҷа мумкин нест.
اینا جوی پارکوفکا چند ای ماد ای که خیلی دیگه شرمانده که یو رفتیم نمجده اونم ماشین برامده سبب جمعون ساعت ده با میگیریم همتون دا بچه‌ای که سلام دادین علیکتون دا جواب ندادم سلام علیکم همتون دا باید بار دیگه اومدنش چه خیلی Европа омаданда камтар қиинтар ози гуфтесам ку гапи визатонай иҷо уҷа намеғинҷи мошини майдаж нағинҷи гард то наде як руги дигар кунем ҷамон ма мемонам эфиро ма сахнанӣ кунам баъд эфиро да ман бисёр вақт гапҳои лишни бисёр мезанам саволотонда ҷавоб метиҳам ай ҳамаи ҳисобу далил мекунам айда успед кунен агар тамошо кунен эфира барои чӣ барои ки хай нами судӣ неста мепурсен я мепурсен ҳамаи ҳисобда бисёр вақт далил мекунам иҷа просто холи ҳамҷа без илтимос ма зих кардид намҷа то хурмон ма худум парковкаш дуро чилик та бизаки соат 7 шид баъд буридани грин-карта отказ кадом случайда мекунанд ки агар ягон чия фиреб кардагӣ бошен ҳаётон баромадагӣ боша конечно отказ мекунанд кадом бачаи шиносанам баъд палчати грин-карта америка равем баъд ҷанархи ҷараира маҳкаме хай мон броби мон броби рашу намем броя охи ина турки маям омада автопазакон европа омадан анаку бародарое ки омаданиен ку то пешам сафед мо махтум парковкаш мекунам бародарое ки омадани америка виза гирӣ медроен ку ҳами просто як бор паспортона кушоен ҳами загрантона кушоен хитона ҷои гирум кади як бор просто ҳами загрантона дастонда гирен кушоен хитонда савол тиен метиҳанма виза ё ки не аммо кушода мебинен дирнижда тоҷикӣ масалан вайтона як секунд парковка кунем сари сафед шуда ай рӯи нами шофёру шудагеда хел шофёру мебиём сиқ мекунам берун буром як секунд аммо саволи визатонда ҷавоб метим як дақиқа будильник мон биё соатҳои 9 дагир мошин барои ки ман дигар ҷоем моши салому алейкум бародарое ки англисия намедоне ку вообще фикрша накне хаяку ёд гирен нағзаю шумо як забони зиёдӣ донистан ҳама вақт як плюсай хотя би алфавита ёд гирен ами аю бе гуфтанаву баъд аммо хонданша ёд гирен онам ҷамон аҷоибай хотя би хонданша ёд гирен барои ки ами кӯчаҳоша гуфтан перекрёсткоя гуфтана ёд гирен дигаш худо хоҳа нағзай англисию қашард нест инҷа бачаҳои тоҷик дар сета американица кор гирифтан мақсад барои бачаҳо англисишон пешрафтананд ки англичан американец уже тоҷикӣ гап задист рӯз катиша англисӣ гап занум катим тоҷикӣ гап задист авайда зиқ нашен омадан дар корай ҳар ятаи худет як $500 хона рӯи кунӣ урам як давлатаи хиҷа падару модару зану бачаҳотон як ишканчашон сер ягон чи мехаран охи не намегум вай гап якум бор меган дига бод зиқ меш баъд дуюм савол ҳам саволи ҳами паспорти тоҷикитона гирен кушоен загрантонаву
Аму визаоша бинен охи шумо турист омадестен, меки дадри паспортон 3-4 бор Россия омадаген, 1 соли дар Россия истодаген, баъд Тоҷикистон рафтаген. Бо ҳамин одами гунг, одами беақла мебинам, мегӯяд 3 бор Россия омада 1 соли истод кор кардагӣ. Ай ҳамун ҳисоб шумода наметиҳанд виза. Зиқ нашавину, паспорт алишкунум, икунум фоида надорад. Аввал бисёр туристик рафтен агар ҳам саволе ки шумо да консул метия ку пасо метия ки ту хи Россия давди чико кади 3 бор омади 1 соли истоди ту чико кади ана ҳамун савол ужда агар ягон хи далел овардан то нен гапаш нест ана далел ки надошта буче вай 100% ҳам пешроинтон настаге ки шумо Россия омадаген кор кади омадаген. Айда савол натин чико кунем биёем чихелӣ кунем як бор загрантон накушоин. Агар загрантон дар Россия омадаген 1 моҳ 2 моҳ истодагӣ бошен. What's up, boss? Yeah, all right. Say something for my guys. Hi guys, what's up? Tell them to come to United States. Yeah, you must come to the United States. Money is good. Так что амда бародаро иам диде мега биёй тоҷико ама биёй мега. Ранги хид буде. Амда саволое ки мо чихе кунем биёем, аввал пеша гуфтан чихе кунем биёем. Шумо як бор хушрӯ фикр кунем, паспортона кушоен, бинен. Ман да фарқиш нест, пулум ҳаст, акама даромадан мегирам, гӯен ман шумо ёрдам мекунам, визаотона пур мекунам, метунам анкетаотона барои посольства даромадану. Леки исроф айда $160. $160 рохи пули калон айда Москва, Россия дам, Тоҷикистон дам пули калон ай. Агар гӯи дорум 1000-2000 дар кисам ака имина барои виза расход мекунам. Салом бигирем биёен. Нишон тунтуна. Инаме бародармон туркай бизнесчара десен. Нами бародар. Ини ҷутай. Чай нағзаи ҷутай некенеми каминус дора. You won the prize For what? for the green card? The price? No, there's no price. We're doing blogging today. Yeah, you see, This is how it looks like. 278 people is watching you now. 278 people. Do they understand what I'm saying? Yeah, I believe so. They have to understand. They try to understand because they wanna come to United States. to say Raftim. Надиде ҷуд Back to work. Полякай, ҷуд, поляк, тоҷик, ниҷа мексиканец я турк. And show them the Turkish guy. We all get along over here in America. Мегӯ он уҷа хитоиай. Амин Нью-Йорк худаш. Салом алейкум аби. Насилсин аби? Türkiye selamlarını ilet, bak izliyorlar. 300 kişi izliyor sanırım. Hayda barodaro. If you guys can see over there, we got the truck, the boom truck. They're gonna do some booming for our project right here. Okay, thank you man. Оли аминут отпечатки ман назадам ойликом рава охи, як секунд дестем наравен. Ай Нью-Йорк туркода салам гуфтасан студент Москва США брава причина Новый год гамеша намеша причина Новый год студентoi ки мехонем ку за границада студентoi ки мехоне ҳаракат куне дар он любой отдел любой чӣ мегӯянд шая любой университет вай чизи худша дорад отдел по работе со студентами дора с иностранными студентами. Салом алейкум. Амҷа равен ва ё списоки чия доранд? Списоки на бачаи Самарқанд, бачаи тоҷик, дар он шуда бачаи Айдушанбе ҳаст, на бародаро Иззат, Мухаммадали, Шурик, ҳама бачаи худмонанд. Салом алейкум обши. Салом алейкум. Ҷамшидака. Муҳаммадали. Ака Шокир. И деди худмон айда. Фархака салом. И Power. Агар видео мада бошен шеф Power. Не Ҷони. И спонсори мои Ҷони.
Якам ассалому алейкум. Боя бор дигар. Аю набра машина гирифтан ки штраф мезана. А мондиша? Шу монди охи набардорам баран. Не, ака умара медони на? Я ҳаёт. Хай ма рафтум кор дорам. Саломат боше, ягон савол шид телефон. Ни Манчестер Юнайтед. Ма як мегӯям инҷа биё, инҷа рав. Так что ҳам хеле гапо чӯта бисёри бад бемаънӣ бад видео. Масъалаи студентҳо гуфтум то на любой университет отдел дора по работе со студентами. Равен амҷа списоки университетҳое ки Америкада доран гирен. Ҳамун списокда якта университетша интихоб кинен, дроен хонен интихоб кинен. Документациятон ҳамун агар камтар урусиям дорен нависен, уруси нависен. Мақсад ман хеле одам, ман фалон университета мехонам. Я бы хотел поехать в Америку, учиться в вашем университете на время мекунен. Ваё барои шумо ҷоншона метиҳанд. Ваё мехоҳанд шуморо мақсад файрод кунанд. Шумо биёед ҷа мақсад студент барои ваё плюси калон айда. Ҳам ай шумо пул кор мекунанд. Ҳам ай шумо мақсад як статистикашонда як плюс меша ки ай Россия як студенти иностранец омад, не омад. Ҳавайда хеле университетҳоя ёбен. Ман я студент дарс рафтистам. борон сар гуфтум ку хунук меша. Ина бинанда борон берун -4 ё хунук мехӯрам. Немче саҳарё кати медаван агар аҳамият дода бошем. Просто нишон натим то на бисёр зан надоре. Не объекти хидмона рост як нишонаш метим. Немче бачаҳо кор мекунанд салон. Я де -4 берун. Баъд намекунам. Территорияи ма территорияи студентҳо ай. Ҷа в основном даст мондаш некинас. Ам чупча айдум бромадайда. Ягон хел калада мепушоне ку калада камера мезенам хели хайдандар кур. Намҷа Америка насибтон да боша агар мебиёен намҷа мая мебинен намебинен. Агар аввал зинда бошем ёвен ма ҳатман ма нағз мебинам то чӣ кора ҷамъ кунуму ягон ошчай ягон шашликай кинемо ҳами гап зада шинем чахчах карда вақтҳои оддихида. Барои ки ҳами аҳамият додагиам системаи ҳами ҷӯҳутора беҳади бад дружнианда. Не дафрика. Ҳами системаи ҷӯҳуто ҳам хеле ки ё рӯзои ҷумъа кор намекунанд. Шабат доранда. Умуман ягон кор кардан дар кор намекунанд ино. Оилавӣ мехезанд меранд дигар ҷой ё ки меранд ҳамун чӣ мегӯянд ша синагогошон меранд ҷамъ мешанд гап мезананд ҳамдигарошон кати фаҳмидистен. Агар ҳами моям ҷамъ шавем ҳам хеле гап занем байни ҳамдигар. Масалан ина ман ягон гап мегӯм, як тоҷики дигар ягон гап мега, як аз дигар ҷаҳатаи дигар мега ки гӯш ку бародар худ кор куфтеси инҷода кор аст. Масалан якта одам ҳамия хидмам агар айдастун биёяд 2-3 та ҷои кор мумкин ёфтан доданда кори беҳтар. Баъзе одамҳо аст ки грузчикӣ мекунанд коршон вазбинай. Хай 10 та тоҷик ҷамъ мешем, якташ як фикр мега, якташ як фикри дигар мега. Ман як бор як ҳаракат кардам ки як 10 каса ҷамъ кунему. Масалан 5000 10,000 партоян. 10 касам 10,000 агар 5000 на партоян 50,000 як бизнес мекушоя яташ. Аки чӣ мегӯм шумода? Аки ҷоиза ҷоиз неста не ки ба фикри ма ислом катиам туғри мегира 10 кас агар 5000 партоя 50,000 якташ за фирма магазин мекушоя ягон чӣ мекушоя дастгириш мекунанд.
корш кативаеш кати Америкада як чизиш кал плюси калона ки Америкада пул вложить мекини бизнес мекшои ҳамун бизнес туда пул бисёр мебера то есть ҳам 50 000 ки ту вложить мекини ҳамун 50 000 та ту мумкин дар давоми 3 сол дар 3 сол мегум 3 моҳ то 6 моҳ метонӣ бурори агар мақсад хушрӯ кор куниву амид чихе гум шумода хушрӯ кор кунӣ рекламаша хушрӯ кунӣ одаморо ҷалб кунӣ чизи нағз биёрӣ ҳамин чиз кунӣ мумкин 3 моҳ да бурори вай 50 000 тон мошинае да BMW нав тройкаи нав ҳамун ҳисоб хеле фикрро кардем як бор бародаро кати ки афсӯс нашид кида обуна шавем ҳамин обунашаво бисёри баъд шидиян медрои ягон видеои ба маънӣ надоре нох чихе обуна шавем медрои якта дута видео дорен охитон як видео кунен ягон информатсия тиен одамо дуруян инам ҳаст се бародарое ки дур намереем ами маям 4 мода 5 000 одам шид соат чанд шид мода соат 10 та кам 8 шид не хай блок чӣ мекунушон бисёри бад нанасим курс агар стройкада бошӣ асосӣ курси англиситае да англисия донӣ муомила кардан тони агар рафтан мегирӣ пеш баъд иҷода ай кортам пул метиҳанд кор мекунӣ пул метиҳанд тона чихе гум шумода корта нишон метӣ мебиёи устои зур якча фаҳмондесанта 2 секунда ҷавоб додистӣ масалан якча мегӯянд соз ку соз мекунӣ метӣ гашта уси суда лақлақ кардан намегардӣ ё носкашӣ мебурӣ ё сигареткашӣ мебурӣ намедроӣ кор намеб як кори масалан ва ё иҷодам уже солушкат кор мекунанд як кора метиҳанд та ту вай кора пешай ту бародар да 1 соат задагия ту вай 2 рӯз да мекашӣ конечно вай мебина и корта суруд намекуна ё ҳама ойлик да мегарди да барои ҳамин чизша хушрӯтар фикр кунем омаден агар хутона нишон тиен кор кунен давдав кунен мақсад иҷа москва бори нест ё ки ма турко кати кор карда кунем ҳамин як хислатшон безебе як кора сар мекунӣ дуюм кора метиҳа мебина ки ай удаш биромадисти сеюм кора метиҳа чорум кора метиҳа леки ойлик ҳама ойлик америкада хеле нест америкада як кора метиҳанд та дуюм корша метиҳанд ай удаш ки биромадӣ уже ойликта мебардоранд мегӯянд бародар ина туда 2 кора ина туда 15 не ина $18 соати корид ина мусуркошон мошинои мусурошон ба фирм як чанд каси шумо да саволотона ҷавоб надодум дар нос мефурӯшанд ма ай душанбеем бародарои азиз ай душанбе падар модар ай айнӣ ки ма душанбе да таваллуд шудаем не мошинои мусуршонай хе корхона ино частниянд ҳаст бо давлатӣ ин мусорни мошиношон частникоанд ҳамхе корхонаҳо пул метиҳанд масалан инеҷа супермаркетҳо ё да отдельно пул метиҳанд ҳамхе мебиёнд мусорҳоро бор мекунанд мебаранд чӣ мекунанд ягон хе вазбинӣ намеша бародари азиз 3 та фарзанд дорӣ ман бисёри одамода ҳайрон мешам гринкарта пур мекунен оилаҳотона наменависен нависен зану бачаҳотона нависен барое ки пушаймон мешава иҷа мебиён иҷа ҳаётш дигара иҷа муомилаи одамо дигара иҷа мақсад ҳар 6 моҳ ту парида тоҷикистон рафта омадан тамиҷада қиматтаракайда айхи фарзандат боша фарзандакат боша биёи авқоти тайёр ҳам бо зантам ягон ҷо агар кор куна як дастгирӣ мекуната
ҳамин ҳисобдаи фикртон вообще накунен зантон кати биёин. хай камтар азоб мекашиву, лекин охи азобои Россияда кашидагитон ни фарқиятш калон. наменависи чихе наменависи агар посол консул фаҳма ки ту зан дорӣ вай мебирояд а инҷа чанд критерия аст бародаро ҳаст чанд хел критерия аст масалан шумо загранпаспорта паспорти тоҷикитон кати гирифтагин ҳамун паспорти тоҷикитон чип дорад а чириз ҳамун чип мехононад загранпаспортонам чип дора вақте ки ҳамун ручной вадид намекунӣ ку ҳама чия аю мегиран хе аппаратшон да мехононан заграна уҷа полни мебирояд шумо зан доре надоре посольство дами чиз аст посольство да мезана ки уҷа шумо зан доре навистагиай вай шумо мепурсам мегай бача да паспортит зан дору навистагиай иҷа надорӣ ҳамин чиз шубҳа пайдо мекунаю атмена мекуна шуморо визатон ҳамин ҳисоб рисковат накунед ин шанса шумо да худованд метиҳа ҳамин шанса шумо чихе дурӯғгӯӣ кати метоне гирем конечно роҳош ҳаст обход кардан даву лекин шансай бародаро якта малеши хатогӣ кати метоне набиёен ҳамун ҳисоб ҳаракат кунен нависен яки янгара уҷа айбулу дабро метиҳан яки янга мебра ана ки янга ки бурид ана ба забон калта мешеда да пеши зантон шӯхӣ мекун хай якум бор рафтан да Америка чихе кор иҷа кор бисёре бародар коргар бошӣ кор бисёре агар ки натия кор роӣ кунем ки гӯем ки бача уҷа мери стройкада корай чихелиай вай кор чанд сол метиҳан гӯя агар хай наёлу чиҷа я мебиёӣ кор медроӣ дальше уже худош шинос меёбӣ аи шинос мепурсӣ ай вай шинос мепурсиам хе рафтан мегира кор ако ҳозир сезони кор нест камтар сустаре гани ҳами корхонаи моям хуҷаинаш постоянно кор мегираю ҳозир камтар суста зимистонае да хунукӣ омадаги бисёриҳо уже омадистан ай тоҷикистон ай дигар ҷою баъд мактабоям университетош сар мешаву каникулошон сар мешавияш кор камтар қиинтара ёфтан лекин ҳаст кор нест аст хай чанд 50 минут гап задем чута бисёри баъд гап задем слишком баъд лахӣ шудем чи авай да ҳама каса салом алейкум кадоме да саволотон да ҷавоб надодум зир нашаен ҷавобтон мегардонум раҳмати калон барои дастгириётон 5000 шидем 5000 ташаккури зиёд 30 чанд доллар кор кардум да ҳамин 5000 шумо кати иншолло зиёд шава агар хайба чораи вай пула меёбем барое ки вай пули ман нест пули шумо ай вай ягон кор мекунем ош мехӯрам айноми шумо хай шӯхӣ мекунем ягон чӣ мекунем шуда мешавад дар 4 ҷо кор куниву саломатӣ дар қафои пул нашави Америка омадӣ қафои пул шави саломатӣ ай даст мети як касал меши мери бо ампули коркардагӣ ай дисе корут мемонӣ ҳама каса бародаро бо як бор дигар ҳаматон да салом алейкум дар амони худо боше англистона ёд гирен англиси хотя бы алфавитша ёд гирен хондану вайша видеора репост кунен поделиться кунен яке ҳами бародарое ки саволошонро ҷавоб наёфтестан яке ҳами видеои ман ягон хел ҷавобша меёбам ҳам шумо савобша мегирен ҳам ман савобша мегирам ҳама каса зинда бошен нью-йорк ирӯз худаш чандума ноябр дар амони худо боше бародаро бай бай